оё шумо медонистед ки дар Тоҷикистон ҳар яки шумо метавонистед харида аксияҳои Apple, Tesla, Microsoft, Sberbank, Tinkoff ва ҳазорҳо аксияҳои дигара ва инчунин криптовалютаҳо Ethereum, Bitcoin, Shiba, Doge ва ҳазорҳо криптовалютаҳои дигара. Ҳама ами дар Тоҷикистон харидан мумкин аст. Бисёриҳо дар мо менависанд ки мо метавонем харида дар Тоҷикистон, мо метавонем ки дар брокерскии кишвар регистратсия кунем. Бале, ҳама ами мумкин аст. Барои ёфтани правилни брокер, барои ёфтани криптобиржае ки ягон дурӯғ нест, ягон пирамида, ягон чизи дигар нестай, барои шумо чӣ лозим мешавад? Шумо бояд камтар фаҳмед ки кадом криптобиржаҳо, кадом брокерҳо ҳастанд ки легалиян шумо дар онҷа инвестиция кунед, пултона зиёд кунед. барои қадар мо курс дорем, курси бизнес тиҷи ба забони тоҷикӣ ёд метиҳем сармоягузорӣ кардан. Ҳама курс ба забони тоҷикӣ аст ва дар онҷа айнол нишон додагем ки чӣ хел сармоягузорӣ мекунӣ ай Тоҷикистон ва чӣ хел регистратсия мекунӣ. Биёин ҳозир медроем дохили приложенида мебинем ки чӣ дорад дар дохилаш курси мо. Нигоҳ кунед ки шумо дар курс чиро ёд мегиред. Медроем Play Market барои скачат кардани курс ва одамои курса скачат кунанд ки ҳатман курса хариданианд ва мехоҳанд ки ёд бигиранд. Нигоҳ кунед медроем Play Market дар поиск мезанем приложении бизнес тиҷи намозадагӣ аллакай биромад business.tg. Диден курси мо, знаки мо, программа ҳама мисол мо уже скачат кардагем курса ва открит мекунем. Нигоҳ кунед ва вақти курса скачат кардем чӣ хеле ки дестен инҷа медроем дар инҷа парол нишон медиҳад, рақами иҷозатнома ва рақами иҷозатномаро аймо менависен, контактҳои мо дар поён мондагӣ менависен. Вақти баъди гузарондани пул мо дар шумо рақами иҷозатнома равон мекунем. рақами иҷозатнома одноразове, вақте ки шумо пулро мезгаронед дар ҳар одам рақами иҷозатномаи худаш меяд. рақами иҷозатномаро ворид мекунем. ина медроем дохили курс. нигоҳ кунед вақте ки даромаден инами дохили курса, ина чӣ хеле ки дестен курси бизнес тиҷи сармоягузорӣ дар Тоҷикистон. нигоҳ кунед ҳамаш сармоягузорӣ аз чӣ оғоз кунем, харидани якумин аксияҳо. нигоҳ кунед ҳамаш легальна бе ягон фанд фреб. пас аз харидани курс шумо чиро меомӯзед. нигоҳ кунед биржа чист, меъёрҳои биржа, тарзи интихоб, тарафҳои мусбат ва манфӣ, асбобҳои бозор, харидани саҳмияҳои аввали шумо дар амал ёд метиҳем ки чӣ хел метавонед харида аксияҳо ё криптовалюта. нигоҳ кунед стратегияи сармоягузории пуртаҷриба. Уоррен Баффет чӣ гуна $10,000 $100 миллиард кард. агар касе бишноса, Уоррен Баффет ҳозир якумин миллиардере ҳастад ки ҳама бойтарин дар рӯйхати Форбс ки ҳисоби сармоягузорӣ ҳам хеле миллиардер шуд. нигоҳ кунед курс, сарсухан, суратҳо нишон додагӣ ки агар ки шумо чанд вақт пеш сармоягузорӣ мекунед, чанд вақт фоида медиҳад. нигоҳ кунед ҳамаш дар бораи сармоягузорӣ метавонед павза кунед, бихонед. ина видео дора бо ҳуҷҷати нитока гапа нитока навистагӣ. ҷо видео дора, видео қати фаҳмондагим ҳамаша конкретни. нигоҳ кунед ҷо боби як. боби як чие? Барои чӣ сармоягузорӣ кардан дар бозори биржа муҳим аст. қонунҳои асосӣ барои сармоягузор. боби д. сармоягузорӣ чист? Бобо вақте шумо даромаден ҳамаша пурра дар бораи шумо маълумот. нигоҳ кунед сеюмаш стратегия аксияҳо, дивиденд ва дар савдои саҳмияҳо ба шумо чӣ хабарҳо лозим аст. нигоҳ кунед чор облигатсия, вомбаргҳо, ҳама амиҳо нигоҳ кунед ки дар курс ҳастанд. платформаи сармоягузории IPO. ҳозиро мо бо айдиошон нишон дода истем. дар ишта группаи Telegram нишон метиҳем. фондҳо, фонди мубодилаи асъор чист? Металл қурби асъор, криптовалютаҳо, фьючерс ва опсионҳо. нигоҳ кунед сармоягузорӣ аз чӣ оғоз кард. ҳамаша дар инҷа нишон додагем. чӣ хеле бисёриҳо менависанд ки брокера мо чӣ хеле интихоб кунем. инҷа ҳамаш ҳастанд. на боби 10 стратегияи сармоягузории худро чӣ гуна бояд интихоб кард, чӣ гуна созишномаи аввалин, яъне ки чӣ гуна якум аксияро бихарем. дар бораш маълумот ҳаст. боби 11 таърихи сармоягузории муваффақ. боби 12 дарси таҳлилӣ. инҷа ҳамаш нишон додагена. биё медроем дар таърихи сармоягузории муваффақ мебинем дохилашда чӣ бештар пахш мекунем. нигоҳ кунед ҳамаш дар бораи стратегияи вибр кардагии сармоягузорон, дар бораи Уоррен Баффет инҷа маълумоти бештаре. кадом сол сар кард, састениш чанд қадаре, айни ҳол $175 миллиард, ҳаштуминҷо дар рӯйхати Forbes. нигоҳ кунед дар инҷа гуфтагӯяд ки қоидаҳои савдои Баффет. чӣ гуна Уоррен Баффет сармоягузорӣ мекунад, ба кадом стратегияҳо. нигоҳ кунед танҳо ба чизе ки медонед сармоягузорӣ кунед. и чизои Уоррен Баффет. нигоҳ кунед дар соҳае ки хуб мефаҳмед сармоягузорӣ кунед. ширкатеро ҷустуҷӯ кунед ки таърихи тӯлонӣ ва дурнамо дорад. ба инстинктҳои худ такя кунед, на ба фикрони дигар, яъне ки хитон ёд бигиред. хитон чизе ки мефаҳмед ҳамон қати сармоягузорӣ кунед. стратегияи дарозмуддатро интихоб кунед, на фоидаи зиёдро.
ҳамаи намиён нигоҳ кунед ки дар курс нишон додагианд. ҳеҷ гоҳ ҳамаи пулҳоятонро дар як асбоб, дар як инструмент сармоягузорӣ накунед. Нигоҳ кунед беҳтарин сармоягузориш Coca-Cola нишон додагем, қай харидага чанд қа фоида метиёзи. Уоррен Баффет дар як сол ки қариб $700,000 як Coca-Cola дивиденд мегирад. Дивидендро нигоҳ кунед. Банк Америка, Ҷорҷ Сорос бо як сармоягузории дигар 26 сол баргашта сар кардаги $8.3 миллиард ҳастаиниш. Нигоҳ кунед бо стратегияи созишномааш дар 1.5 миллиард $1 to 1.5 миллиард дар як аксия фоида гирифтаги. Нигоҳ кунед бо ҳамаш дар инҷа пурра маълумот додаги бародар. Ва биёед ака асоси да медроем мебинем ки чӣ хеле ки дидем пурра ҳамаш ҳаста 10-11 боб бо дополнительни дарси таҳлилӣ. инҷа да медроем нигоҳ кунед мундараҷа ҳамаи бобомон ҳаста 11 боб дарси таҳлилӣ. Ва дар поёнаш тамос бо мо сайтҳои мо мондагиа ягон чӣ менависем дар мо пӯшидан маҳкамаш мекунем. Нигоҳ кунед бизнесчи 2021 ҳамаи ҳуқуқи молӣ ҳифз карда шудаги, ҳамаи ҳуқуқи мо ҳифз кардаги. Ва касе ки нелегал савдо мекунад курса тоқа курса мо мехарем. Ягон касе ки нелегал савдо мекунад ва ё мошенникам ва ё шумо ягон чӣ ёд наметиҳам ай номи мо ягон кас наметавонад ира савдо карда. Барои ҳам қадар ҳатман ай нами бизнес CG канали мо дуромада дар нами ватсаптои поён мондагӣ сайтҳои поён мондагӣ дуромада нависен ва бихарен курса. Ягон ҷой дигар нахарен ки ва ё нелегалиам мошенникам шуморо фаҳм мекунад. нигоҳ кунед мавзӯи асосии мо чиай? Телеграм канали мо. Телеграм канали мо группаи пӯшидаи Телеграм дадем Business Invest. Инами группаи пӯшидаи мо ина чӣ хеле ки дастем инҷода одамои шогирдои мо навистагиан мисол нишон додагиан результатошона. Инами як крона харидаги аллакай $1 плюс шидаги. Ина ё ки нигоҳ кунед ки аллакай баъди гузаштани курс чӣ хел шогирдо хучон интихоб мекунанд. Уҷо бинед ки технически анализ кардастанд. Ина шиба ина чӣ додагие ки боло меравад. Ва нигоҳ кунед ки хучон ёд гирифтагиан шогирдон инҷа ма навистаги видео кардаги отдельно барои группаи закритара партофтагим. Нигоҳ кунед ки менависанд чӣ саволое мешаванд мепурсанд шогирдон. Нигоҳ кунед ҳамаи чизро ман дар группаи закрити добавид мекунам видео карда фаҳмондагиана шогирдон мисол инҷа бояд тайдигаш результатоша партофтаги ина чанд қа фоида гирифтаги. Бо нигоҳ мекунем ҳамаи маълумотое ки мешавад ина мо худмон нами партофтагим. ҳамаи чизо дар бораи сармоягузорӣ дар ин группа ҳастай. чӣ маводе ки дар кора дар инҷа медорем мепурсанд. Нигоҳ кунед бо мо гуфтагим китоб ай кадом ча секретҳои дигар барои сармоягузорӣ бисёранд. на аксияҳои харидагимон фоидаи мо ҳамашон дар ин группо ҳастанд. наҳам дар бораи биткоин хабарҳо дар инҷа бештара чемай курс дар инҷа чизои нав чизе ки мешавад дар курс мепартоем ва группада баъди касое ки мехаранд курса мо дар группа добавид мекунем. Аллакай чӣ хеле ки диден ҳамаи чизои чизе ки аста дар курс ҳамаша фаҳмиден, чиро ёд мегирен ҳамаша фаҳмиден ва бисёриҳо савол метиҳанд ки гарантия ҳастай. Рынок ҷои волатилияй ва гарантии 100% ягон ҷудо нест. Яъне ки агар шумо правилаҳоро хушрӯ ай хит кунед шумо метавонед ки дар плюс буред ва пули зиёдтона ай даст метавонед ки натиҳед. Барои харидани курс дар мо нависед нархи курс 300 сомонияй арзонай. ай ҳама арзонтаринай ва якумин курсай дар Тоҷикистон. хали курси сармоягузорӣ дар Тоҷикистон вуҷуд надорад ба ғайри мо ва ба забони тоҷикӣ бо ҳамашаи нов ёд метиҳем, ҳамаша мефаҳмонем то охира бо ба ғайри группаи закрити Телеграм ҳозир ҷада мемонам. ҷада муваффақият дар бораи участвовать кардан дар айдиё бо чизои дополнительные курсда уҷада чизои бо зудтара мо нишон метиҳем результатои шогирдо чӣ хел харидагиан кадом аксиёра чӣ хел фоида дагиан уҷа ҳамаша менависем дар закрити группаи Телеграм. ва барои дастрас кардани курс ҳатман дар мо бинависен ва барои ки касое ки менависанд успеҳ мекунанд курса мехаранд китоби ман сармоягузор парафка карда мешавад. ва ҳатман одамое бинависен ки конкретно хариданем конкретно мехарем ҳама одамо бинависен ҳатман желани доштагиотон мо ёрдам мекунем ва мефаҳмонем бо ягон саволи дигар бошад агар ҳамаша мефаҳмонем.